бародари азиз, дай боду ҳавои хунук, дай саҳари барвақт, дай барфу боронӣ ҳама мехоҳад ки дар ҷойгоҳи гарм дар хонаш хоб кунад. Лекин мутаассифона ҳаёт баъзеҳоро маҷбур мекунад ки мавори либос дар тан кунанд, дар саҳари рӯз биёянд ай сари раҳ мусор ҷамъ кунанд. Мусорое ки шумо мепартоед бародари азиз, мусорое ки як тараф мепартода мешавад. Ба ҳамин хотир қадри якдигарро бидонед. Чиба ки ҳама одамай. Касеро худованд ба сумӣ зиёд месанҷад, касеро худованд ба бесумӣ месанҷад.